бале, хато нашунавидаед, номи ӯ Гантер Чор аст ва сарвати ӯ $90 миллион ташкил мекунад. Солҳоест ки ин пулро истифода бурда ҳаловат мебарад. Баъди вафоти ин саг сарваташ бар кӯдаконаш баробар тақсим мешавад. бале, фарқ кардам, ба гӯшатон шавқовар расид, аммо ҳикояаш бошад ғайриоддӣ аст. яке аз нафарони сарватманди Олмон, Контес Карлота, дар охироҳои ҳаёташ танҳо монд ва дид ки ягон хешу табораш дар назди ӯ нест. ҳамаи меросашро бар сагаш Гантер Се медиҳад. баъди вафоти Гантер Се, соҳиби ҳозирааш Гантер Чор соҳиби мулку пул мешавад. як таври зиндагӣ зараровар ба ақл дорад. якчанд сол пеш виллаи Мадонаро харида дар он ҷо зиндагӣ карданро оғоз кард. албатта ки инҳоро худаш намекунад. ин ҳама идоракунӣ дар дасти як ширкати ҳуқуқӣ мебошад. ҳамаи корҳоро онҳо пеш мебаранд. дар Майами ва Нью-Йорк низ виллаҳои худро дорад. Гантери Чор ки 24 соат аз тарафи амнияти хусусӣ ҳифз карда мешавад, ба фаслҳои сол нигоҳ карда аз ҳама ҷоҳи роҳаттарин рафта кайфу сафо мекунад. ӯ 4 ҳавопаймо яъне самолёт дорад. ҳар 4 ҳавопаймоҳо танҳо барои истифода бурдани ӯ кушода ва лоиҳа карда шудаанд. ошпазҳои махсус, ронандаҳо ва коргарони ширкатӣ бо маош дорад. дар атрофи ӯ даҳҳо духтарони зебо дида метавонед. ҳар сол ба номи Гантер озмуни малика баргузор мегардад ки ғолиби ин озмун хӯроки Гантерро оварда баъди буд шуданаш табақро гирифта мебарад ва ба кори тозагӣ ӯ низ вазифадор мегардад. аз сабабе ки Гантер шиновариро дӯст медорад, як киштии барҷаста низ дорад. замон замон дар ҳавои зебо бо он гаштанро дӯст медорад ва хеле хурсанд мешавад. барои ноҳаққӣ нисбати боигарии ӯ давлат ҳар ҳафта барои идоракунии ширкати ҳуқуқӣ коргарони молияро мефиристад. вақте вафот мекунад, мероси ӯ ба писараш мегузорад, яъне Гантер панҷум. дар рӯйхати мо дуюм ҳайвони сарватманд бошад бо $12 миллион худ терьери зебо мебошад. солҳои гузашта зане ки бо корҳои амволи ғайриманқул машғул буд, аз дунё даргузашт. номи ӯ Леона Ҳамслин буд. Леона пеш аз вафот мероси худро ба сагаш терьер мемонад. терьер завқи меросро бароварданро хеле хуб медонист. хизматчии аввалинаашро гӯш кардан барои фаҳмидани ӯ кофист. сагро бо хӯроки ҳайвон неву, балки бо хӯрокҳое ки инсон истеъмол мекунад сер мекунонде мегӯяд. гӯшти мурғ, моҳӣ ва бисёр намудҳои сабзавоти тару тоза фоидаовар таом медодем. хадамоти хӯрокворӣ бо табақҳои нуқрагин бояд кард. хӯрокҳо бо қисмҳои хурд тақсим мешаванд, барое ки ӯ дигар намуд хӯрда наметавонад. номи Леона Ҳамслин дар кӯчаҳои танги Нью-Йорк маликаи бад буд ва ба наберагонаш $1 мерос нагузоштааст. аз ҳамин сабаб дер нагузашта хабарҳои таҳдид мегирад саг ва назди хонаи ӯ 40 амниятчии махсус ӯро муҳофизат мекунанд. бисёре аз сарватмандони аврупоӣ ва амрикоӣ баъд аз вафотам онҳо чӣ кор мекунанд гуфта ба дӯстони худ, яъне ҳайвонҳои худ, сагу гурбаҳояшон қисми мерос ҷудо мекунанд. асосан мероси худро бар ҳайвонҳо додан мувофиқи қонун мумкин нест, яъне ҳайвонҳо худ мол ҳисобида мешаванд ва молро ба мол супурдан маън аст. хубтар бемантиқ ҳисобида мешавад, чун пардаи хонаро бар мизи хона ба мерос додан. фақат сарватмандҳо ҳайвонҳояшонро ба мисли фарзандони худ ва баъди мурдан аз бесоҳиб мондани онҳо тарсида як роҳи баромадро меёбанд. дунё якум ҳодисаи ба ҳайвон мерос додан соли 1923 дар амрико рух медиҳад. фақат ин ҳодиса ба суд соли 1957 мерасад. бевазани сарватманд Телма Рассон меросашро бар сагаш месупорад ва дар аввал одамон хеле механданд аз ин ҳол, аммо вақте ки кор ҷиддӣ мешавад, сабаби арақ кардани ҳуқуқшиносон мегардад. як молро ба як моли дигар мерос гузоштан ҳарчанд бемантиқ бошад ҳам ҳалаш такмил дода шудааст. кори ба номи гурба ширкати ёридиҳӣ бунёд кардан ҳалли ин масъала мегардад.
аз ҳама мероси шавқовар ки дар дунё шунавида шудааст, овозхон ва санъаткори британияи кабир Дасти Спрингфилд мебошад. Спрингфилд соли 1999 аз бемории рак вафот мекунад ва аз пасаш як гурба мемонад. ҳамаи тарафдоронаш медонистанд ки ӯ гурбаашро ба монанди фарзанди худ дӯст медошт. сарвате ки ба гурба мерос монд ошкор накардаанд, аммо тахмин мекунанд ки ин сарват ба $40 миллион баробар аст. васияти овозхони машҳур тафсилотҳои ҷолибе дорад. мисол, либосҳои овозхонро дар назди ҷойгаи хоби гурба монданд, то ки бӯи ӯро ҳис кунаду ӯро аз ёдаш набарорад. васияти дигари ӯ бошад ҳар шаб пеш аз хоб овози соҳибашро шунавидан буд ва аз ҳамин сабаб сурдҳое ки махсус барои гурбааш гуфта буд ҳар шаб монда мешавад. овозхон пеш аз вафоташ шавҳари гурбаашро низ интихоб карда буд. барои коргарон вазифа буд ки дар фасли баҳори меомадагӣ гурбаҳоро хонадор кунанд ва ин хел ҳам шуд. тӯй барпо намуданд ки лоиқи сазовори подшоҳон буд. агар ин хел наворҳои ҷолиб ба шумо писанд бошад, пас тугмачаи дӯстдоштанро зер карда ва ба канали мо обуна шавед. хуб, расидем инак боз ба поёни як видеои дигар. Сарбаланду хона обод бошед.